салом алейкум. Видеоро ба диққат гӯш кинед. Кадмед ки мақсад тарафи Сахарова мерафте барои экзамен азо мекаште, Россия намедунисте. Ина барои шумо беҳтарин видео, беҳтарин шанс ва беҳтарин яъне дастгирӣ аз тарафи мусалмонон, аз тарафи бародарони тоҷик. Бидуре видеоро ба диққат тамошо кинед. Агар маъқул тушид мақсад дастгириш кинед, то дигарорам бираса буян мақсад аму чиёшон бигиранд. Сертификатошон барои экзамени РВП, патент, ВНЖ ва гражданство. Иҷа регистрация прописка нест. Худо нигаҳдор, илтимос дастгири шумо. салому алейкум дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбони ҳар як кадами шумо боша. Аввалаш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар моро дастгирӣ мекунед, мардуми ниёзманда камбағала. яъне ки бо кӯмак расондан ба мардуми муҳоҷир, яъне ки мардуме ки ай Россия мемеояд, ай Тоҷикистон меояд Россия барои коркунӣ, барои осонгардонданшон дӯстон мо чӣ кор кардем? бо як бародароншон ҷои седман я борга реклама кардам барои сертификат, барои экзамену сертификат патент. Агар ёдтон боша, барои патент кардан сертификатҳо мекунанд. хусусан барои бачаҳое ки патент менед, сахрова мере, ждат мекунед, азо мекашед, рафтани мекунед, дар метрои Анина, дар ҳамин ҷамеаи бародари азиз, ман адресора мемонам улицаша, нархнамоша ҳастан ози ибонаи холои сарзард меган. ва ҳамҷа гапша зиёдӣ нанависед, дар бари сарбичо штем, бародари тоҷики хумо ҳамроҳиҳо, яъне ки ҳамкорӣ карда як роҳи осона ба бачаҳои хумо яъне ки пешниҳод карда истоданед. хоҳиш мекунам аз ҳар як кадами шумо ки гапи чапи зиёдида бигире ҳамулай комментариҳои хуб нависед, то мардум корошон осон шаванд. мегум ту барои чия дӯстон? Сертификат барои патент мекунанд, сертификат барои РВП мекунанд, сертификат барои видножительство мекунанд ва сертификат мақсад яъне ки барои чӣ мегӯям паспорти Россия. ҳамун экзаменӣ ҳамҷа метавонед чор тараф қалучат кунед. боз ман сухан аввали холаи сарзард медим, мақсад шумо худаш сухан мекунад, мегӯям ки чхел сертификат кардан дар кор, хай бутунам бо камакак перевод мекунам, натунам хай бахшиш. боз сухан ба ин холам тем чхела я ему даю слово. Здравствуйте, говорите, как у вас обслуживаете насчет этого сертификата? Здравствуйте. Вы можете приезжать к нам с Москвы, с Московской области, сдавать экзамены на патент, на РВП, вид на жительство и гражданство. Потом вы можете подавать уже документы в Сахаров. Наши сертификаты, с нашим сертификатом вы можете подаваться в любом городе Российской Федерации. Стоимость сертификата на патент 4000 рублей. РВП и вид на жительство стоимость 5000 рублей. Стоимость сертификата на гражданство 7000 рублей. خود دوستان عزیز شکلی که فهمیده چند قید نفهمیده مقصد для патента 4000 да? Сертификат экзаменари барои патент 4000, для РВП вид на жительство 5000. барои РВП вид на жительство 5000 да? 5000. для паспорт для гражданства 7000 دوستان меҳрубон. 4000 5000 баробар 7000. دوستان меҳрубон, покажите у них есть тоже, смотрите, вот большая аудитория, сидят здесь люди, и смотрите, вот здесь у них экзамен идет, и, как говорится, хорошо сдают. яъне ки дӯстони меҳрубон, симфонаи калон дорам, яъне ҳамроҳии мақсад ами мардуми рус, бачаҳои тоҷики худмон иншаалло кора сар кардан метавонем, иншаалло ба сари буланд, ба боварӣ ки мо ҳар як касаре ки реклама мекунем, ҳаракат мекунем ки корҳошон ҳақиқат бошанд. ин бародарон вақти мо 1 сол 2 сол шуд мешиносем, акоҳо ҳармати иззат мекунам, моро ҳамчунин мо ҳаракат мекунем ки ёрам чӣ кунем, реклама кунем, то ки мардумишон аз он накашанд. хулоса аз ин дӯстони меҳрубон, дигар гапа зиёд намекунем. сертификата фаҳмидед, бо мегӯм ту ки ё регистратсия намекунам, прописка намекунам, фақат ами барои сертификата барои экзамен, РВП, вид на жительство, паспорт ва чи патент. хоҳиш мекунам фақат барои ҳамин кор. барои лишни зиндагии хитон ё ки номрои бобоҷонабутӣ ё ки истик илтимос занг назане ки ёрам кори зиндагии хичу надорам, ин аки холаи сарзар дади кадом саволи як кадомда ҷавоб метиҳад. ба он хотир кадме сертификат кардани метавонед Сахарова нарем, Сахарова сиёҳ накарда ҳастам, просто яъне чӣ варианти осона ба шуморо гуфта истодам. метавонед иншаалло биёед дар ҳамҷа сертификатҳоро бикунед. ба рӯзои наздик иншаалло бо як хабари хуши дига дорам, бо ваям реклама мекунем, ҳаракат мекунем ки мақсад чӣ кунем ба шуморо як кӯмак хуб шавад. Тогда мы это ролик поставим, номер телефона поставим, насчет сертификата гарантия все есть, никакие обмана нет. Обучение бесплатно. Обучение, яъне ки дарс гузаштан бепул аст. Дарс гузаштан чӣ хел обучение бепул? Обучение чӣ хел?
тарзи давра экзамен. Яъне ки обучение бесплатно хотела сказать, что вы барои ҳолате ки дарс вақте меои барои экзамен уҷа чӣ хеле нагзари бо 2000-3000 мети ё чун аввал тиёртон мекуна баъд дар экзамен медура иншаллоҳ ҳамҷа чӯтон месупоред ҳамун сертификатҳо барои чӣ мегӯянд экзаменҳо барои мегӯм бо яборга барои патент основное ки мардум бисёр сахрава мева метуне биёи ай метрои Люблино садоват ҳам анҷа меоянд яъне ки барои патент баъд барои РП вид на жительство ва барои паспорт барои кадмет паспорт кардани 7000 боз мегӯм нархоша дар було менависам бо инҷа мегӯм ки нарх барои патент 4000 барои вид на жительство 5000 барои паспорт 7000 худо нигаҳдор. Ассалому алайкум. хоҳиш мекунам чӯкни ҳамин видеоро паҳн кунед. худо нигаҳдор.